Э не, ай куҷо? Рӯзи дуроз кораш хоб. На хона меро, на обход мекуна. Охи. Гӯш ка апа. Хай бо шумо ба занг мезанам. Чизе шид нашид бо шумо занг мезанам. Майла? Хоб, майла. Пушаймон шудам ҳами трама гирифтаме. Чӣ шидӣ? Пушаймон шудам. Пушаймон шидӣ? Ҳозир ту маро дӯст намедорӣ? Не. Разъи хеле буд. Ба чӯ дар таги чодар мало пурсидакта ҳо гуфтӣ? Ман ҳо нагуфтам. Чӣ хе ҳо нагуфтӣ? Гуфтӣ ку? Ҳама фаҳмид. Ман гуфтастам ки ман ҳо нагуфтам. Мара дугоном савол доданд ки ҳами шаҳ бизай? Ман гуфтам ҳо. Боғбон дар такушо ман сайри боғат омадам. Боғбон дар такушо ман сайри боғат омадам. Е ман ба меват кор надорам, гул тамошо омадам. Ман ба меват кор надорам, е гул тамошо омадам. Аки боғбон! Ҳа, е е е биё кани биё. Ассалому алайкум. Е е ассалому алайкум. Сози аки боғбон? Назр ама шумо назр. Ҳозир як дақиқа, як дақиқа, як дақиқа, як дақиқа ака. Миём пешит миём ака. Ассалому биёям, биёям назр шумо сози тинҷи. Раҳмат, шумо на. Ассалому алайкум, шумо хуб. Кора ҳама хуб? Мана ободӣ тинҷи, гул гулзор, мана ҳама зебогӣ, марҳамат. Офарин, офарин, аҳсан офарин. Дасти шумо гулай аки боғбон. Саломат бошед. Шумо булбул. Аки боғбон. Лабай. Пага тӯй дорум, хона тӯй биё, тӯйхӯрӣ биё. Э муборак шава. Муборак шава. Киро мегирӣ? Маълимара. Маълимара мегирӣ? Ихе ки боша, охирон рӯзи хушбахтӣ ака. Муборак шава. Охирон рӯзи хушбахтӣ. Э чӣ хеле охирон рӯзи хушбахтӣ? Мегӯм ки ман тира пага тӯй дорум, тӯй биё. Пага ки ҳавае ки гирифтӣ, ай хушбахтиро мемонӣ.